Салому алейкум подписчикои канали 550. Ҳамин пуфкана кадидестен ба шумо як чиша фаҳмонданиям ки як чиша фаҳмонданиям ки бародаро ҳамин ду положение дора. Мисол инаи полни нол мекунем, нол да гӯё ина якта мемонем, хинаки пуф мекунем, ина вентилятор тоқ пуф мекунем, ижда мемони як положение гармӣ. Бисёр вақт кӯшиш кунӣ ҳамеро истифода баре. Вақте ки дуюм да мемони баъд симои даран месӯза, вале бо мо состояниеша нишон медиҳем ки ана вақте ки инаи ду да мемонанд яхело полни баланд мекунанд, ана баъд то шумо инаи кнопкаша ключат мекунанд, ина дида гирёнай ҳами ина ма киштамаш мисол иш тов мехӯра ку худаш тов мехӯра оборот мета, баъд анами чида гирифтор меша бародаро. Ана вақте ки шумо тов метиҳен, и тов хӯрдан мегира, полни баландӣ да мемонен, баланд да мемонен, анами чиз гирифтор меша, ина сӯхтагиёша бинед. ҳамин кора кӯшиш кунед накунед, ҳамин такша истифода набарен. Ҳеҷ имконият ина диди инҷашам сӯхта. ҳамин сабаби ҳаминҷа. Вақте ки иша ключа немеша бибара моторчики парча бибарен. Ина диди ҳама замикан дида. Гӯ барои худтонда эҳтиётона хуби бадайда баъд 2 киловатт анин воқеъ пуфкана ко. Барабар кӯшиш кунед ҳам хекунен. Иншолло баракат меёр, раҳмат мегӯяд. Ташаккур.